бисёриҳо сару садо мекунанд ки гӯё дар садамаи автомобили ҷон бохтааст. шумо хабар доред сарояндаи ҷавон Шаҳрёр мурдааст. мезанида ёд гули райҳонам хабар дори бе ту лаҳзае наметонам. ҳамон вақти карантина мо маска месохтем шабу ҳамон қайчиҳои ҳавай буд, қайчиву ришта буд, қайчи дастори рӯи мизда буд ва вақте ки то хӯрдум баъд қафо нигоҳ карда будам ки зад. дар куҷоятон зад? Якумш дар инҷам дар ҳамин тарафам буд ки оли пайш истода. Шаҳрёри Барот дар Москав ба садама гирифтор шуда аз дунё гузаштааст. ҳама дар ҳаққаш дуову фотиҳа мехонданд. ба мо гуфта буд ки духтаре аз Ӯзбекистон ошиқи зори шумо шудааст. махз бо ҳамон суруди фарёди бесадо дил баста шуморо ба ҷустуҷӯ ба ҳамаи Русия омадааст, ёфтааст ва шумо даратонро барои ӯ бастед. дар ҷоно ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. метавонед ба мо равон кунем видеора, мо ба шумо скидка мекунем ва инчунин барои хини ки вас валини простатит мардонагира ва қувват кардан муҳлати онхобагира зиёд кардан бародарое ки дар шаҳри хобшон мемезан мисол хушона қабида наметаван барои ҳамо ҳам ҳастай ва инчунин манталин барои ревматизм буғумдард шампунои средства ва шампун барои пешгирии сафедшавии мӯи сар ҳастай виагро ҳастай барои долгая гириши муҳлати онхобагира зиёд кардан ва инчунин бародарҷоно барои харобшавии чоринтмин алҳадая нараку довоиро як гум кардан қада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсолода ҳаста протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. мана инҷо федератсияи Русия аз шаҳри Москав аниқтараш метро котельники сабаби сафар намудани мо махз ба ин шаҳр танҳо ба хотире ки аз ҳоли муҳоҷирон аз ҳоли он нафароне ки муддатҳост рӯи саҳнаи ҳунарнамоӣ мекунанду ва чанд муддат аз номҳову аз ёдҳо гум мегарданд то ин ки бохабар гардем меҳмони нашри барномаи Ситорарез як нафар ҳунарманд, як нафар ҷавони санъатшинос хушовоз оне ки чанд муддат аст ки бисёриҳо сару садо мекунанд ки гӯё дар садамаи автомобили ҷон бохтааст, ба қавле ҷарроҳии вазнин бардоштаасту имрӯз маъюб хоб аст. ба хотири ана ҳамин сару садоҳо мо ӯро пайдо намудем ва дар анамин метро котельники дар шаҳри Москав ӯро дарёб кардем то ин ки суҳбат кунем ва ҳақиқаташро бари шумо гӯем. барномаи Ситорарез аст. меҳмони барномаи мо Шаҳрёри Барот. пеш аз ҳама шуморо ба барномаи Ситорарез хушомадед мегӯем. саломат бошед. шумо шояд ҳайрон шавед ки мо аз Тоҷикистон омадем ва шуморо ҷустуҷӯ намудему пайдо кардем то ин ки аз навгониҳо бохабар созем ана ҳамон мухлисон, ана ҳамон мардуми тоҷикро ки гӯё ки шумо садама кардед ва ин дунёро падруд гуфта бошед. худатон ин овозаро чӣ гуна қабул кардед? аввалан саломи худро ба ҳар яке тамошобинони ютуби шумо мерасонем. баъдан хайд ин овозаҳо хеле 3 сол пеш буд, ба фикрам 3-4 сол пеш буд овоза баромаданша. намедонам ба чӣ хотир баромад. ба хотире ки ба фикрам дига як там хондем, дига нахондем. ба хотири ҳамо фикр кардан ки мурдем рафтем. ҳамеша овозо пайдо шуда буд ки дар ҳақиқат садама рух надодааст. он садамае ки дар интернет паҳн гардид ва шишапораҳое ки мебидем, ҷасадҳое ки дар наздаш буд, онҳо аз ҳамон ҳодисаҳое ки ба сари шумо омадан ягон вай надоранд? ягон ташассус надорад ва садамо аз ман нест. вақте ин овозҳо дар ютуб паҳн гаштанд, пеш аз ҳама аз хонавода шуморо занг назаданд, хавотир нашуданд? хонавода ҳама чӣ дарак доштанд ки ман 100% саломатим соза. ягон чӣ хавотири эҳсос кардаги нестам. Шаҳрёр, овозаи дигар ин буд ки муддати 2 сол аст ки шумо ба Тоҷикистон намеравед ва гӯё чӣ мушкилие доред. бисёриҳо мегӯянд ки шумо дар Русия зиндон шудаед ва махз ба ҳамин хотир намеравед. ин овоза ҳам дурӯғ аст? 1 солу 6 моҳ шид мо дар инҷа фаъолият мо рафта истодааст. дар инҷа шукри худо студияи видео студияи шахси худро кушодагем ки кору фаъолият карда истодагем ва боз ҳам дар тӯйҳои мардум иштирок карда истодагем. яъне дар Русия тоҷиконе ки тӯй мекунанд ё ин ки маҳфилҳо баргузор мекунанд, шумо ҳамчун аз номи студияи худ хизмат мекунед. ба ҳайси кӣ? ба ҳайси сароянда. ҳам сароянда ва ҳам аку бачаҳо оператори группае ки худамо ҳастай, видео студияи худмо ҳастай ки ва сёмка мекунад, оператори мекунад. яъне шумо дар ин ҷо фаъолият мебаред, нони даҳонатонро мақсад меёбед. шукри худо. шумо майли ба Тоҷикистон рафтан доред? албатта, кира намепурад ки Тоҷикистон ра. анамо мухлисоне ки шуморо ташнаи дидоратон буданду ташнаи садоятон буданд, шуморо бо суруди фарёди бесадо шинохта буданд ва дӯст ҳам дошта буданд. чаро дигар ин фарёди бесадо, ҳамоҳанги Фараҳманди Карим дигар ба гӯшҳо намерасад, дигар дуэтҳо якҷоя намесарояд? чӣ сабаб шуд? байни шумо мақсад чӣ гузашт ки якбора ҷудо шудед?
واسه وقتی که همین سرود رو خواندیم بین ما کم در نافهمایی از دیگر سبب ها گذشته بود. برای همین دیگر ما رفت آمد ما سوس شد دیگر همین یکی بینیم تمام خیر رفت آمد خیر پرسیدن و نوشتن و نداریم. دویت نمیسره؟ نه. الان دویدی فریادی بی‌صدا میگویند که از فرهمند بود گویا شما خونده باشید. شما میگید که مالی من است. میخوام حقیقتش رو برای تماشا میگید که سرود از کی بود؟ سرود مالی من است. آهنگش راستی نمیدونم آهنگش از کی بود. نه که سرود همش مالی من است. مردم خوب قبول کرده بودن. خراجات او سرود ما همش رو من با او گرفته بودم. فرهمند در این دویت نبود. وقتی که سرود پالنی تیار شد نه فرهمند گفت که ما بیا هر دو میخوانیم. بعد شما یک جای سرایید. با یک جای سرایید. تماشابینی شاید فراموش کرده باشند که بحث اطراف کدام سرود میرود. میتوانید 4 مصرعش رو زمزمه کنید. راستی دیروز ما در معرکه قرار داشتیم کم در آب خنک بسیار خوردیم. آوازم بینی ها محکمه اینا. توی ها بسیار نه. بینی ها محکمه کوی خنکی رو بین. با میزنی دیاد. گل ریحانم خبر داری به تو لحظه نمیتونم. بهترین بود تماشابینان عزیز اگر شما توی محفل ها یا که بانکت ها دارید شما میتونید که شهرداری برات رو محض در همین روسیه در کدام شهری که نباشد دعوت توزید اومده محفل شما رو زیبا میگرداند آباد میگرداند و با نرخ ارزان دروغ بود با من آن طرز نگار دروغ بود همه آن دو وفا. دخترانی که عاشق همین جوانی هنرمند هستید دروغ نگویید زیرا علاقه بهر شما پیشکی سرود سرایده است که در عشق یعنی که دروغگو نباشند. شهریار جان شما اگر آماده باشید رحمت برای نوش و نعمت‌هایی که پیش ما گستردید مینداری بیان میکنیم که ما رو که از تاجیکستان مهمان مهاجران شدیم اینقدر ضیافت تشکیل کردید هزار رحمت میگیم و با خمانده سوال‌ها را شما اگر آماده باشید پیشنهاد کنیم. سلام. شهریار شما میگفتید که یک دوستی نزدیکتان آیا راست گفت یا که دروغ گفت با ما گفته بود که دختری از ازبکستان عاشق زوری شما شده از محض با همون سرودی فریادی بی‌صدا دل بسته شما رو به جستجو به همه روسیه آمده است یافت است و شما درتون رو برای او بستید. یه بار دیگه سلام علیکم برادرها. خیلی که برای گرانس گذاشتن ما که بخره به شما توصیه میدادیم برادرها حاضر این همین رقمی که در روی اکران دیدین زنگ بزنید هر روز سفر داره 500 روبل اینامی کانال ما کدامی که میره اسکیت کرده میشه برادر بابواری ماشینش خیلی دیگه بدیم ماشینای زمانوی به یگان کم بودی ده تشفیر داره هر روز سفر مرحبا نمی رقم رو زنگ بزنید. عشقش رو قبول نکردید اینو وضع اساس داره. سال 2018 بود اولین کنسرت که ما در شهر پنجکن پیشکش کرده بودیم. در همون رکلام نمره یک همسین هم نوشتگی بود. دخترک چرا از اینترنت میبینه در همون نمره مینویسد. اول همون همسین هم خیلی کتش گپ میزنه. خیلی بیچاره سرسام میشه سرگردون میشه. ای ازبکستان ای شهر نمنگان. میبینیم ما در شهر خوجند بودیم در ناحیه جبار رسولوف بودیم با در ناحیه جبار رسولوف مثال برای یک کار رفته بودیم که با ما زنگ زدن که یک دخترک در 34 میکروفون خوجند تو رو کفته استادم از شهردشان به زنگ زدن و خیر رفتیم که این دخترک در همونجا ایستادگی بود در همونجا دیده بودم شد. چی گفت؟ اولین باری که شما با دوچار شده چی گفت؟ اولین باری که دیدم یگون کلمه گم نزد هیچی نگفت. وقتی که همراه رفیقا با خوراکی بیگوی رفته بودم که بعد در همونجا گفت زد که من دویم بار اومده استم یکم باری که اومدم با تاکسی کیدت شدم دویم بار خیلی اومدم خیلی عذاب کشیدم گفت برای جستجو کردن تو و راست دیگه من اول دختر خیلی اومده بودم. بعد گفت من خیال کردم که تو مثل کلانتری نیست برابری منی گفت مثال چی میگم همسین سال هستیم تو نه خیلی مایده بوده گفت دوست میشم گفت برای تمام و دیگر رفت. و این دوستی شما ادامه داشت یا که با همین دلخونگی شد؟ نه با یا دو بار دیگر آمده بود تاجیکستان و دیگر همه حال گم شده است. حالا رفتم بعد ندارم نمیدونم با فکرم شوهر کرد. تشکر. در اینجا سوال دیگر آمده است از دوستانتون باز هم شنیدیم که شما غیر آوازخوانی در روسیه اویاکاسا شده اید راست است؟ این درآمدها زیاد بوده است ما بیخبر؟ اویاکاسا خود رو کشیدگی خیلی کم کار کردیم. خیلی در غریبی که هستی همه کار باید ایست چیپس‌ها سری وقت با فروش میروند با نرخ ارزان البته. این یک تا خودتون آمدید بهترین با همین اویاکاسا ما آمدید
сари вақт ва дар кадом числову дар кадом рӯзе ки шумо мехоҳед ки чипта ба даст биёред, ҳатман ба ҳамин канали Шаҳрёр медиа муроҷиат кунед. Шумо дар як муддати кӯтоҳ чиптаҳои ҳавопаймо бо нархи арзон пайдо карда метавонед. Авиакассааш бениҳоят фаъол аст ва кори шумо ҳам буд мешавад. Ташаккур мегӯем ба Шаҳрёр ва саволи дигар мегузарем. ҳамчун як ҷавони ғариб аз ватани ғарибон ба наздикону дӯстонатон чӣ сухане доред ки то бинандаи мо бишнавад? ҳозир фасли зимистон аст, берун хело сард аст. бечора хел ғарибако дар берун кор мекунанд, хело азоб аст. дар мулки бегуна ба худо ҳеҷ калами мора намехӯрад. ҳамин ҳама дар зиндагии худаш бисёр вақт ба хиливу ҷанг бисёр байни худамо мегзарад. барои мегуфтанам ки худакошонро эҳтиёт кунанд дар зимистон, хусусан соғ саломат худованд ба пеши падару модарашон расонад. фақат саломатишонро мехоҳам, тамом эҳтиёт кунанд худашонро. Шаҳрёр овозаи дигар ин буд ки дар ҳақиқат пинҳон намекунед, ҳақиқатро гап мезанед ва асоси воқеӣ низ дорад. ба наздики аксҳое ба мо интиқол ба қавле гардид ки дар он ҷо шумо хоб ҳастед, дар замин дар хоку хунтар ҳастед ва ба дили шумо корча заданд. ин кай рух дод? чӣ сабаб буд? соли 2020 мо дар карантин дар Қазоқистон мондагӣ будем, дар онҷа. бо ҳамун сол дӯстӣ сахт набудем. ӯ нафар китиву як ҷо зиндагӣ мекардем. рафт омад мосоз буд. ҳамон вақте ки чихелӣ гапамо гурехт. аз рӯи ки? аз рӯи чӣ? чӣ сабаб буд? аз рӯша ҳозир дар камера меган нӯдом намегӯм, чихе мегӯн, ҳамун шахс худаш мебинад, хиҷолат намеғалтад. гапамо гурехт. вақте ки ман дар гапама гуфтаму тоб хӯрдам ба ки ба қайчи зад, қайчи дар пеш буд, мо маска месохтем. Маскавое ки дар карантин дар кор буд ку мо маска месохтем. як замон ҳамун вақти карантина мо маска месохтем шабу. ҳамун қайчиҳои ҳавай буд, қайчиву риштаву қайчи дар столи рӯи мизда буд. ва вақте ки тоб хӯрдам ба қафо нигоҳ карда будам ки зад. дар куҷоятон зад? якумш дар инҷа дар ҳамин тарафам буд ки паёш истода. баам хеле доштам ки дусета дигар дар ҳамин рости дилам зад. ӯ куштан мехост дар ҳақиқат? аку ман намедонам, сари ҷаҳлш зад, хеле ҷанг кардем, хеле гуфта ки шотрама мекишам. аз ҳуш рафтед? не, аз ҳуш нарафтам. ман даже нафаҳмидам ки ин дигари қайчи бисёртар даромадагӣ. вақте ки бо хай ором шид гап задем, баъд хун биромад. баъд хун рафтанша ба ҳис кардам. шуморо дарҳол ба куҷо бурданд? нарафтем. ягон духтур рости гап дар онҷа мисол акаш бисёр инсони хуб аст, хизмато бисёр кардагӣ мона дар ҳамун карантин. даже акаш намедонад ки ҳамин кор рух дод ба ман. ман гуфтам дуруға дигар чӣ гуфтам, намедонад ки додари худаш задаги ака. духтур нарафтем ки ягон проблема нашавад. ҳамунҷа як хештабур мо буд, ҳавай доруҳои укола харидем, ҳамунҷа лечен кард. яъне ин ҳолатро шумо фаромӯш кардед ва дигар рух надодад? не. Шаҳрёр мегуфтед ки то имрӯз чанд суруди шумо пешкаши мардум гардид ва шуморо бо кадом суруд анамун мухлисон шинохтанд? сурудои нотайёр бисёр дорам ака, хеле бисёр дорам. чӣ вақт намеёбед? чун серкор ҳастед, авиакасса аз як тарафи дигар, вақт намеёбед шояд? намедонам ака чӣ сабаб бошад ки камтар карахтам, танбалам дар ҳамин соҳа. барои ҳамине ки хай дар тӯё ҳастем, ҳар ҳафта дар тӯё ҳастему. намедонам барои забз кардану барои сабти клип кардан ҳама бисёр таҷҳизотую ҳама шароита мо дорем. ҳамин ҳисоб танбалам ман. барои худам кор карданро дӯст намедорам. чӣ хеле қоил шудани як инсон ба фикрам боиси ифтихор аст ва на ҳар кас метавонад хислати бади худро ба қавле бигӯяд. ва инро Шаҳрёрро бибинед ки мегӯяд ки хислати бади ман хоболудиам аст ва барои худ пешравии худ коре карда наметавонам. шояд шуморо ҷоду карданд, ҷоду хӯронданд. ошиқони ин нафар фикр мекунам бисёр аст. не, суруди бисёр дорам ба худо ака. ну танбалӣ ҳамин чиз маро саҳар мехезам, мегӯм биё паго сар мекунам, бо паго мешам, мегӯм биё пагои дигар сар кунам. ҳама хеле вақт мо гузашта рафта истода. аввача фикр мекунем ки амираи тира бастагиам пеш ягон мулло намерай. Шаҳрёр, дар охир чӣ саволе аз мо интизор будед ки мо баҳри шумо пешкаш накардем ва худ метавонед ҷавобашро гӯед? ман ягон савол надорам. гуфтанам ки хай дар ғарибӣ хуш омадед. ташаккур. бигзор соғ саломат ба пеши пайвандонатон рафта расед.
шумо низ ҳамчунин салом абшир раҳмат. ба тоҷикистон баргардед, бо киссаҳои серпул ба шаҳриёр дуом мекутем ки ба ватан баргардед ва авиакассатон пеш раваду барори комёбӣ дар касбу коратон дида шавад. Саломат бошед. Шахсоне ки мисол сабти тӯю маърака доранд, бемалол метавонанд ба шумо муроҷиат кунанд. мо ҳамин студияи худро дорем, видео студия. Шахсоне ки мисол тӯю маъракашон дар хизматам карда метавонем, айси ҷиҳат зод маърамат муроҷиат кунам, мо дар хизмат. агар ман дар Питер бошам ё ки дар Камчатка бошам, метавонам ба шумо занг занам, расида меравед? Насиб иншоалло. беҳтарин. ва ҳар тоҷике ки дар ҳамин Русия зиндагӣ мекунад, метавонад бемалол ба шаҳриёр занг занад, чун мо рақамҳои шаҳриёрро дар рӯи экран мегузорем барои тӯю маҳфилу маъракаҳо ва сабти ролику ҳамин маҳфилҳои тӯю арӯсу домодии шумо. хизматрасониашон хубу бо сифат аст. занг бизанед, тансиҳат бошед, хотирҷамъ бошед то барномаи минбаъда. хайр. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.